ҳамватанони азиз, хеле ки дар навор мебинед, хонаҳои тоза, душшавой дорад, кухни дорад, холодильник, ҳама чизҳои таҷҳизоти зиндагӣ дорад. ҳамин ҷо метавонед зиндагӣ кунед, худатонро прописка кунед. Инчунин агар дар дигар ҷо бошед, низ дар ҳамин ҷо мо ба ҳамин адресҳо метавонем шуморо прописка кунем, пропискаи тоза. Ногуфта намонад, билетҳои арзон аз канали мови шумо, канали фикри шумо 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. Занги шуморо интизор ҳастем. Наворро то охир тамошо кунед, лайкро фаромӯш накунед. ассалому алайкум падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам банда Ҳусейн Нуриддинов аз канали мови шумо, канали фикри шумо. ҳамватанони азиз, имрӯз як хабари хуш дорам. баъзе бародаро занг мезаданд ки кор доред. иншоалло кор пайдо кардем дар шаҳри Екатеринбург. Инчунин дӯстои азиз, хона, ҷои зист, кати пропискеш. Дӯстои азиз, бо нархҳои арзон баҳри шумо пешкаш мекунем. иншоалло як рӯз ба агар имрӯз мара занг задед, иншоалло пагоҳ ба пропискатона худо хоҳад тайёр мекунем. иншоалло ҳамаш 100%. аз канали фикри шумо ки навор шуд, дӯстои азиз, ҳамаш санҷида. мақсад бад мо навор мекунем, ки мақсад баъзе одамо мекунанд баъза даниба нест. ини мо иншоалло дӯстои азиз як шиноси хуб ёфтем. иншоалло дар баъза дани мегузаронем ваятона документотона. ва инчунин гуфта монам ки дӯстои азиз, ҷои хоб рӯзаш 170 рубле. або занг занед, аз номи канали мо гап занед, ҳамин номерои худам ҳам мемонанд дар зери навор. занги шумо интизор ҳастам. иншоалло боз моҳи рамазон ба барои шумо скидкаҳо шумо интизор ҳастанд. иншоалло моҳи рамазон скидка мекунем. ногуфта намонад, билетҳо 24 соат мо дар хизмати шумо ҳастем. любое время занг занед. ватсап ба номерои ватсап ҳай имо ҳаст. хубаш ватсап ба занг занед. дӯстои азиз, ман бисёртар дар ватсап мешинам. имо мақсад отключит кардагӣ бисёр занг мезананд. ватсап нависед дӯстои азиз ва метавонед занг занед. занги шуморо интизор ҳастем. иншоалло канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем, дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. фикри шумо моро барад ба қуллаҳо. як фикри одамизод метавонад аз зиндагии каса дигар кунад. фикрҳои хубатона дар зери комментария интизор ҳастам. фақат фикри хуб нависед дӯстои азиз ва дастгирие фаромӯш накунед. подписатся, наворои мои поделиться кунед. шояд иншоалло як кас соҳиби кор мешавад, соҳиби мақсад прописка мешавад. озу пропискамони қин сабобро мо шумо мегирем. иншоалло занги шуморо интизор ҳастам. боқи дар амони алло бошед. ассалому алайкум.